58 нафар шахсони масъули соҳаи тандурустии вилояти Суғд ба ҷавобгарии интизомӣ ва маъмурӣ кашида шудааст. Дар ин бора имрӯз санаи 7 апрел прокурори вилояти Суғд Ҳабибуллоҳ Воҳидов дар ҷаласаи васеъи ҳайати мушовараи прокуратураи вилоят иттилоъ дод. Ҳабибуллоҳ Воҳидов таъкид намуд, ки давоми 3 моҳи охир нисбати кормандони соҳаи тандурустӣ 11 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Ин ҳолатро прокуророни шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳангоми санҷиш ва равона намудани диққати махсус оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус камбудиҳоро ошкор намуданд. аз натиҷаи санҷишҳо баъри бартараф намудани қонунвайронкуниҳо 23 пешниҳод 58 нафар шахсони масъул ба ҷавобгарии интизомӣ ва маъмурӣ кашида шуда 11 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. хушбахтона то имрӯз ҳолатҳои сироят ёфтани шаҳрвандони ҷумҳурӣ ба қайд гирифта нашуда ҳар яки моро зарур аст ки баъри гирифтор нашудан ба бемории коронавирус тадбирҳои зарури андешем. ҳамчунин Ҳабибуллоҳ Воҳидов вазъи қонунгузории амнияти санитарию эпидемиологиро мавриди баррасӣ қарор дода таъкид намуд, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон аз ҷониби Мақомоти Прокуратура мавриди санҷиш қарор гирифтааст. Дар натиҷа ҳолатҳои аз тарафи шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ба фурӯш баровардани 4,5 тонна маҳсулоти хӯрокаи пастсифатро ошкор намуданд. маблағи зарари он 148,7 ҳазор сомониро ташкил дод. 949 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда, нисбати 44 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. аз натиҷаи баррасии санадҳои эътиноии прокурорӣ 1587 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ ва 362 нафар ба ҷавобгарии моддӣ кашида шуда, зарар ба маблағи 72,2 миллион сомонӣ аз ҷумла 25,8 миллион сомонӣ ба фоидаи давлат ва 46,4 миллион сомонӣ ба манфиати корхонаҳо рӯёнида шудааст. ҳамзамон 232 чорво ба тариқи аслӣ барқарор шуда 4072 гектар қитъаҳои замини худсарона ишғол ва ғайри қонунӣ ҷудо гарида ба ҳолати аввала баргардонида шудааст. аз ҷумла бо амрҳои прокурорӣ сохтмонҳои худсарона дар заминҳои маҳалли аҳолинишин ва таъиноти кишоварзӣ ба масоҳати 5,2 гектар бартараф карда шуда, бо эътирозҳои прокурорӣ қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо бекор ва 4067 гектар заминҳои таъиноти кишоварзӣ, маҳалли аҳолинишин ва фонди давлатии ҷангал ба заминистифодабарандагони аввалин дараҷа баргардонида шудаанд. ҳамчунин прокурори вилояти Суғд оид ба ҳолати иҷрои қонунгузорӣ дар самти андоз сухан кард. бино ба иттилои Ҳабибуллоҳ Воҳидов, натиҷаи санҷишҳо нишон додааст, ки нисбати кормандони ин ниҳод, яъне нозироти андоз, давоми 3 моҳи соли равон 11 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамчунин дар ин давра 362 амрҳои прокурорӣ бароварда шуда, 24,8 миллион сомонӣ маблағи андозҳо ва буҷет ворид карда шудааст. таҳлили муроҷиатҳои баррасигарида нишон дод, ки вобаста ба таҳқиқу тафтиш 39, қонунгузориҳои замин 32, манзил 27, нафақа 5 ва санадҳои судӣ ба парвандаҳои ҷиноятӣ 19, бо парвандаҳои гражданӣ 14 адад камтар муроҷиатҳо ворид шуданд. ҳамзамон воридоти муроҷиатҳо дар шаҳру ноҳияҳои Истаравшан 66, Кафуру 26, ҷабрасӯ 11, хуҷанд 12, гулистон ва шаҳристон 8 адади зиёд ба қайд гирифта шудааст. муроҷиатҳои такрорӣ 9 адад ворид шуда, онҳо қаблан аз тарафи прокуратураи шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Истаравшан, Исфарат, Ҷабрасӯ, Ашт ва Деваштиш баррасӣ гардиданд. ҳамчунин дар ҷаласаи васеъи ҳайати мушовараи прокуратураи вилояти Суғд оид ба ҷамъбасти семоҳаи фаъолияти ин мақомот маълумоти пурра дода шуд. таъкид гардид, дар ин давра дар асоси санадҳои эътиноии прокурорӣ, тафтиши пешакӣ ва даъвоҳои прокурорӣ 72,2 миллион сомонӣ зарари моддӣ барқарор шудааст, ки аз он 25,8 миллион сомонӣ ба манфиати буҷаи давлатӣ мебошад. гузориши Мафтуншукур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилооти Хабар.